ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб подписчикои канали ютуби хонатеҷа мардуми дурай ватан. имрӯз 6 апрели соли 2025 сол мо дар канали хонатеҷа қарор дорем. дӯстон навор кардем, навори хонаҳо тамошо кунед. ҳама каса барои реклама муроҷиат бикунед. замин, мошин, хона, квартира, ягон техника, аппарат чизе боша барои реклама кардан дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯй кунед. наворои байна дар ютубу тиктоки инстаграм рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. фақат лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, чӣ молу маҳсулоша рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда якчанд хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои назди ҳавлига ҳастай, ки баъриш мо навораш кардем. то охир тамошо кунем. бовар дорем ки навор маъқул мешавад. нархҳо аз 40,000 сомонияй. як хонаи фурӯшӣ бо нархи 40,000 сомонӣ дар имрӯза видеоай. фақат то охир тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали хонатеҷа навора дар лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. наворамо сар мекунем. бародари азиз мега ки салому алайкум додарҷон, ман дар шаҳри Москва тӯли 3 сол мешавад кор мекунам. хонаи арзон мехоҳам бихарам. ай шаҳри Душанбе, поёни корвон боша, фарқ надора, як комнатаҳай мешавад. нархи хона 200,000 ё ки 250,000 мешавад. кадомитон дорен, кадом подписо дора, ами WhatsApp мада хулас нависона. мақсад мардуми ютуб одамое ки ами территория хонаҳои фурӯшӣ то 200-250,000 дорен, ами шахсията занг занед, мехабар дор азиз. хеле эълонҳо дар кор бошад, дар WhatsApp ма нависен эълон додед. ана хона тамошо кунед акбарчи азиз. боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленинград, 7 сотих замин, 2 дар хона. и хеле нарх фикр мекунем ки якум бор мешавад. видео камтар дароз буд, ускорид кардем ки мақсад аму пашти 5 минут буд, камтарук давондемаш 2.5 минут кардем. тамошо кунед. нишонтон метавем, хушук карда бинед. баня, аловхона, об свет ҳастай, мактаб, масҷид ҳастай, мағозаҳо наздикай, ҳуҷҷатошам ҳастай. хона ҳамин ҳолат барои зиндагӣ кардан тайёракай, касе мегирад, даромада зиндагиро мекунад азиз. ина марамад бо нархи 185,000 сомонӣ. табача дар 185,000 сом ҳамин хонаро метавонед бихарен. ҳамин ки занг задем бигӯен ки ман номерота аз канали Саудо ТВ гирифтам. дута рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран калон карда мондагай. ҳозир занг бизанен, боз маълумоти бештарша аз ака бигирен. маъқул шавагар бирен ҳуҷҷатгузорӣ кунен, бирен бихаренаш бача азиз. лайкҳоро ба хотири меҳнатҳои Саудо ТВ монен. чӣ молу маҳсул бошад дар WhatsApp дар аввал дар охир мондагием рӯй кунен, ё ин ки худмонро видеонавори фасонаш мекунем. бари нафарое ки навораи моро ба хотири хонахарӣ тамошо мекунад, навори фасон карда рекламагузорӣ мекунем. 185 7 сотих 2 дар хона, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленинград да қарор дорад. маълумоти пураша аз ака бигирен. баъдан дӯстон ҳамин хонаҳое ки навор мекунем арзанда ба нархошон ҳастанд ё ин ки нестанд, ҳатман ва ҳатман фикротона дар аму комментария нависонда бимонем бача азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дустмуроди Алӣ. 6 хона, 6 сотих замин, нарх 190,000 сомонӣ. обши 6 дар хона дора, 2 хонаи 4 ба 3.5 ва 2 хонаи дигариш 5 ба 3 ва 2 таи дигариш 3.5 ба 3. документош техпаспорт сертификат дора бо гарантияш. мактаб наздик, мағоза наздик, масҷид наздик, об свет дора. фақат хона шикатур кардагиай, монтаж свет кардагиай. 3 тирезаи берунӣ часпондагӣ нест. 3 дари даруна, дари главнӣ часпондагиай. хона ҳамин ҳолат. срочно арзонаш монем ки Саудо брава. ягон камбуд надора. ҳамаш қоидавӣ кардагиай. алишӣ ҳам мешава.
вариантҳои алишӣ ба мошини Opel Astra G, Opel Zafira, Mercedes сечка. Фақат одамое ки конкретни харидор ҳастанд, ҳамун нафарро занг монзананд. Амира мо як бор реклама кардем бачаҳои азиз. бовар кунен мақсад хона арзон ая. кадом шахсияти ами соҳибхонаро мисол ваъда дода ки хонатонро мехарем, ба ҳамин хотир одам хулас бо нагирифта, ба ҳамин хотир айсарина бо ина навориш кардем. 190,000 и мақсад суми кам монда ки савдо бирава. тамоми шароитҳои хуби замонавӣ ҳама тарафа зур. касе мехара, фикр мекунем ки бурд мекуна, ошишава, ҳамаи шахсият да сум дар кор. фақат одамои ҳамин харидорои аниқ занг занен, Astra-J, Zafira, Mercedes сечка ҳамин вақти алиша мешаванд. хулас боз оиди варианти алишӣ ҳамроҳи ака ки рақамҳои 1458 ахирш дастӣ ёки 1920 ахирш ватсапай худтон занг занен, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо ягон сум муомилатон мекунам. обши 6 хона 6 сотиқ, ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмонодали марама занг занед. лайкҳоро бачаҳои азиз монед, дар канали мо подписатсия кунен, чизе боша роӣ кунен, рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. бародар азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ роӣ карданд ки 4 сотиқ замин, фундаментҳои 4 дар хона рехтагӣ, як хонаи бараққатӣ. ноҳияи восе, кӯчаи Душанбеча. телефоноша, ватсапоша мегзорем, худотон маълумоти пурраша бигирен. аловхона, баня, ҳуҷҷатхона дора, обсвет дора, ҳуҷҷатҳо ҳастай. ба замин дар Душанбе ёки ба мошин ҳам, ба хона хулас алиш мешавад. беморхонаву мактаб наздикай. хуб, ноҳияи восе, кӯчаи Душанбеча. нарх 190,000 сомонӣ. ҳамин дар канали Хонатеҷе бовар карда ҳар як хонаҳои рӯӣ мекунанд. иншоалло ин Хонатеҷе барои ҳамон нафарое ки хонахар ҳастанд, кушодагием рекламагузорӣ мекунем ки хонаҳоро пешниҳоди хонахаро бикунем. мақсади асли мо ин ки мо дар роӣ мекунанд, мо навор карда бари харидоро пешниҳод мекунем. оиди хона бо маълумоти пурраша аз ака бигирем. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки бо нархи 40,000 сомонӣ. нигоҳ кунем да. ноҳияи Хуросон, деҳаи Бандар, ҷамоати Қизирқалъа. 2 хона плюс 1 калидор плюс 6 сотиқ замин ва 40,000 сомон. мактаб мега 10 минута раҳай. масҷидам ӯ қадар дур нестай. маълумоти пурра, касе мехара зангмон бизана, боз адресҳои пурраша мегем. рақамҳои дастӣ ватсапша гузоштем. дар 40,000 сомонӣ ҳамин хонаро дӯстон метавонед шумоши занг зада биренда бинен бихарен. дохили деҳа мардум ҳама зиндагӣ дора. фикр мекунем ин хели нархҳо фақат ҳамин канали мода мешавад. иншоалло квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар Душанбе, дӯстони азиз, ноҳияи Рудакӣ, Ленинград. 2 хона 60 метри квадратӣ, 9 этаж.
ҳафтум этаж, доми 9 этажа. Нарх 370,000 сомон. Обсвет дора. Наздики хона мактаб, садиқ, масҷид, бозорча, коллеҷи тиббӣ. Иҷозати зиндагӣ доранд. Ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастай. Дом 1 сол пеш сохта шудагӣ. Ҳуҷҷати хона баня отделин, лифтам дора. занг занед. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд, ки 5 комната ва дорои 4 сотиқ замин. хона дар Ҳисор, маркази қалъаи Ҳисорда қарор дорад. ҳавлӣ дар қалъаи Ҳисор хулас 5 хонаи бетаъмир дар наздикии масҷиди Моҳиён каме арзон мешавад. боз касе мехарад. нигоҳ кунед дӯстон азиз, ҳама тарафа маҳкам кардагӣ, хона коробка кардагӣ. 231,000 сомонӣ нархи хона. одамое ки харидорӣ карданӣ ҳастед, марҳамат аз умми канали мо занг занед. хонаҳотона видеонавори фасон карда роӣ кунед. наворҳои бадина дар ютуб, тикток, инстаграм. канали аслии мо бо номи Савдо ТВ ҳай дӯстон. Савдо ТВ канали аслии мо ҳай. ин хонатиҷа мақсад баъри ҳамун нафарое ки бисёр хоҳиш карданд ки наворҳоро зиёдтар монем, ишан бо кушодемда видеонавор кардестем. тикток, инстаграм дорем бо номи Савдо ТВ. бо гузашта тамошо кунед. оиди хона бо ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат кунед. 231,000 сомонӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рудакӣ, фабрика Ленинград дӯстон азиз. 3 хона 3 сотиқ замин дорад. хона ҳамин ҳолат. бовар кунед, наворҳои зур кардем да. 3 хона 3 сотиқа, нарх 350,000 сомон. мактаб, масҷид, коллеҷ, беморхона ҳамаш қоидавиай. ҳуҷҷатхона баня дорад. даруна ва беруна алиши ба сексия. вариант дора мебинем. кадомитон алиши карданӣ ҳастен. ина марҳамат хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ боз дар фаворити Ленинград. дӯстон азиз, навор маъқул шид ё ки нашид, ҳатман фикротон нависонед. аз куҷо то чанд сомона хона, квартира, замин, мошин дар корай нависонда монед. иншоаллоҳ мо комментариҳоро мехонем.
برای شما از روی کامنتاتون نوار میکنیم. فقط همین نوار در چی نمیرسه؟ یک تا لایک و پادپیسیت نمیرسه. چیزی باشه روی کنین که در یک کانال رکلام گذاری نمیکنیم، یک چند کانالو در رکلام میکنیم. تیک توک دا اینستاگرام دا بعضی بو سایتو دا استوریسو دا میگذاریم. انشالله همین خانه هاتون فقط نرخو شاید نرخوی مونن که ارزنده با نرخو باشه وای سودا میشوه. نوار تمام شد، چیزی که روی کردن، چیزی که خواهش کردن همش حرکت که نوار کردم. زنده باشین، رحمت که خانه تجاری انتخاب کردن تا نواری بعد نه آباد و سربلند باشه.